21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон, ки дар ҳошияи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк баргузор шуд, иштирок ва суханронӣ намуданд. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳ роҳбари дастгоҳи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Эрл Картеней Ратрей ва сафирони кишварҳо, намояндагони расмии дигар давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, инчунин дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 иштирок намуданд. зимни суханронии худ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ҳама иштирокчиёни чорабинӣ, намояндагони воломақоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалиро барои ташрифашон ба намоишгоҳи Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, ба ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид барои ҳамкорӣ дар баргузории ин чорабинӣ изҳори сипос намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ оид ба таърихи қабулгардидани эъломия дар бораи истиқлоли давлатӣ дар Тоҷикистон ва талошҳои мардуми тоҷик дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати расидан ба сулҳу субот ва рушди устувори иқтисодӣ андешаронӣ карданд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд, ки ҳоло Тоҷикистон бо азму иродаи қавӣ ва мақсаду мароми нек дар фазои сулҳу субот, эҳтироми гуногунандешии сиёсӣ, ризоят ва ваҳдати миллӣ дар роҳи рушду таҳкими пайвастаи пояҳои давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии худ қадамҳои устувор мегузорад. ҳадаф аз баргузор кардани намоишгоҳ муаррифии намунаҳои фарогири давраҳои муҳими таърихи давлатдории тоҷикон, фарҳанги ғаниву қадима, табиати зебову нотакрори давлат, захираҳои фаровони табиӣ, имкониятҳои сайёҳӣ, ёдгориҳои таърихӣ, санъат ва ҳунармандиву меъмории мардуми тамаддунсози тоҷик мебошад. зимни суханронӣ ҳамчунин сарвари давлат оид ба ҳамкории судманди Тоҷикистон бо созмонҳои бонуфузи минтақавиву байналмилалӣ, пешниҳоди ташаббусҳои созандаи кишвари мо оид ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва ҳамкорӣ ҷиҳати мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир андешаҳои ҷолиб баён доштанд. дар намоишгоҳ ҳамчунин роҳбари дастгоҳи дабирикулли Созмони Милали Муттаҳид ҷаноби Эрл Картеней Ратрей суханронӣ намуданд. пас аз анҷоми суханрониҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон ва гӯшаи воқеияти маҷозиро тамошо намуданд. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар маросими тақдими тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид иштирок намуданд. дар маросими тақдими тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои стратегӣ, сиёсӣ ва назорат дар соҳаи идора Катрин Поллард иштирок кард. таъкид гардид, ки тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инъикоскунандаи нақши назаррас ва рамзи аҳамияти санъат дар таҳкими сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ байни халқҳо мебошад. тоҷи кунгурадор бозёфти нотакрори таърихӣ буда ба замони оғози ташаккулёбии халқи тоҷик, ибтидои давлатдории кушониён рост меояд ва бо номи этникии тоҷик робитаи бевосита дорад. реша ва асли калимаи тоҷик аз вожаи тоҷ ва маънояш тоҷдор, яъне давлатдор мебошад. ин нигора ҳамчунин таърихи қадим ва мероси ғанидоштани халқи тоҷикро, ки аз замонҳои қадим дар рӯҳияи сулҳу субот ва ба таври осоишта бо тамаддуну миллатҳои дигар дар рӯҳияи сулҳу субот ҳамзистӣ доштааст, муаррифӣ мекунад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суҳбат таъкид карданд, ки ин ҳадя ҳамчунин саъю талоши ҳамаҷониба ва дастгирии мардуми тоҷикро аз ҳадафҳо ва арзишҳои Созмони Милали Муттаҳид дар самти таҳкими муносибатҳои дӯстонаи байни кишварҳо дар заминаи эҳтироми усули баробарӣ ва худмуайянкунии халқҳо тавассути таърих, санъат ва маданият бозгӯӣ менамояд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори умед карданд, ки давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ва меҳмонони ин ниҳоди бонуфузи байналмилалӣ
با دیدن نگاره از فرهنگ و تاریخ باستانی مردم ما تاجیکان یادآور خواهند شد. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико бо дабири кулли созмони милали муттаҳид антонио гутерреш мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории тоҷикистону созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он инчунин рӯзномаи конфронси об мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози суҳбат таъкид доштанд ки аз узвияти ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид беш аз 30 сол сипарӣ шуд ва мо ба таҳкими муносибатҳо бо он пайваста аҳамияти хоса медиҳем. таъкид гардид ки тоҷикистон омода аст дар якҷоягӣ бо созмони милали муттаҳид ва давлатҳои аъзои он ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, рафъи хатару таҳдидҳои муосир ва таъмини арзишҳои волои инсоният саъю талошҳои муштарак ба харҷ диҳад. ҳамкорӣ дар самти об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба захираҳои об, пешгирии офатҳои табиӣ, рушди иқтидорҳои тавлиди нерӯи сабз, қабули қаъдномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид аз рӯи ташаббуси панҷуми тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои асосии мулоқот буданд. зимни суҳбат масъалаҳои барқароркунӣ баъд аз пандемия, буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ ва хатару таҳдидҳои терроризму экстремизм муҳокима гардид. вобаста ба вазъи сиёсӣ дар афғонистон таъкид гардид ки тоҷикистон аз раванди интиқоли кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми кишвари ҳамсоя ҷонибдорӣ менамояд ва ба ин мақсад кишвари мо тамоми имконоти логистикии худро вогузор намудааст. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико дар доираи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 дар чорабинии об ва наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар иштирок карданд. ба муносибати баргузории конференсияи таърихии созмони милали муттаҳид об 2023 дар даромадгоҳи бинои асосии қароргоҳи созмони милали муттаҳид дар шаҳри ню-йорк намоишгоҳи муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии нидерланд ташкил карда шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр ба макони баргузории намоишгоҳи марбут ба об ташриф оварда онро расман ифтитоҳ намуданд. намоишгоҳ ба таври рамзӣ ҳамчун гузаргоҳ нақби пӯшида ташкил гардида ба пуррагӣ мавзӯи об ва ободиро таҷассум менамуд. бо даъвати шаҳрванди австралия хонум минагулӣ ки чанде пеш ба ифтихори ташаббуси чоруми ҷаҳонии тоҷикистон даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар як қатор давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистон дави байналмилалӣ анҷом дода буд, сарони давлатҳои тоҷикистон ва нидерланд дарҳои рамзии намоишгоҳро расман боз намуда вориди он шуданд. дар намоишгоҳ доир ба аксу ангораҳои ифодагари муҳимияти об дар таъмини рушди устувор ва ҳаёт дар сайёра ба сарони давлатҳо маълумоти муфассал дода шуд. баъди берун шудан аз нақб намоишгоҳи рамзии об, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр, муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ли ҷунҳуа ва хонум минагули акси хотиравӣ гирифтанд. пас аз тамошои намоишгоҳи муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии нидерланд, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр дар ҳошияи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 ва чорабинии об ва наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумии тоҷикистон боздид ба амал оварданд.
сарони давлатҳо дар намоишгоҳ бо маҳсули дасти ҳунармандони хушзавқу хушталиқаи тоҷик аз ҷумла намоиши сару либоси миллӣ, ҳунари кандакорӣ дар чоп, оҳангарӣ, нонҳои хуштам, санъати рассомӣ, асбобҳои мусиқӣ, расму мусаввараҳо аз мавзеъҳои зебову нотакрори кишвар ва маҳсулоти аз сангҳои қиматбаҳои ватан омода гардида шинос шуданд. бояд гуфти дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар кишвар ба масъалаи рушди соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва эҳёи ҳунарҳои қадимаи мардумӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардиданд. ҳамаи ашёҳои дар намоишгоҳ гузошташуда бозгӯи фарҳангу тамаддуни ғанӣ буда, аз ҳунармандӣ, бунёдкориву ободгарӣ ва меҳнатдӯстии мардуми тоҷик шаҳодат медиҳад. ҳунармандон устоҳои чирадаст бо истеҳсоли маҳсулоти гуногун касби пурифтихор ва анъанаи неки ниёгонамонро идома дода, барои эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳон хизмати шоиста менамоянд. подшоҳи Нидерланд Вилем Александр ва дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 аз тамошои намоишгоҳи ҳунарҳои мардумии Тоҷикистон таассуроти нек бардоштанд. пас аз анҷоми намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ дар доираи чорабинии об ва Наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар, барномаи ҳунарии идонаи наврӯзии устодони санъат ва ҳунармандони тоҷик баргузор гардид, ки дар он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, подшоҳи Нидерланд муҳтарам Вилем Александр ва дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 иштирок намуданд. пеш аз оғози чорабинии фарҳангӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳозирин бо нутқи пурмуҳтаво баромад карданд. Алоҳазрат Вилем Александр, шоҳи Нидерланд, хонумҳо ва ҷанобон, ҳозирини гиромӣ, дар рӯзҳои таҷлили Наврӯз мехостам ҳамаи шуморо ба муносибати ҷашни зебои баҳор, Наврӯзи байналмилалӣ табрик намоям. ин ҷашни бостонӣ ба шарофати шомил гардидан ба рӯйхати мероси ғайримоддии фарҳангии ЮНЕСКО аз соли 2010 бар асоси қарори Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз таҷлил мегардад. Наврӯз яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои мардумӣ буда, таърихи беш аз 6000 сола дорад. таҷлили ин ҷашн аз замонҳои қадимтарин то ба имрӯз ҷузъи таркибии ҳастиву ҳуввияти тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи он ба ҳисоб меравад. наврӯз айёми тавозуни рӯзушаб буда, баробари эҳёи куллии табиат ба инсон рӯҳу равони тоза мебахшад, ӯро ба рӯзи неку рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. бино ба таълимоти авасто дар айёми Наврӯз эҳёи ҳаёт ва табиат дар 6 унсур, яъне осмон, замин, об, наботот, ҳайвонот ва инсон зоҳир мегардад. аз ҷумлаи онҳо хусусан об манбаи барқарории ҳаёт ва идомаи он рамзи покизагию ободӣ, файзу баракат ва саодату нишод мебошад. аз ин сабаб одамон дар замонҳои қадим дар арафа рӯзҳои Наврӯз ҷӯю шаҳрҳоро тоза мекарданд, обҳоро мепориданд ва дар зарфҳои азим оби ошомиданӣ захира намуда, мутобиқ ба захираҳои об, нақшаҳои кишоварзӣ ва дигар корҳои хоҷагидориро таъризӣ менамуданд. басо рамзиз аст, ки аз соли 1993 ба ин шу дар рӯзи 2 Наврӯз, яъне 22 март, ҷомеаи байналмилалӣ рӯзи ҷаҳонии обро таҷлил менамояд. дар ин рӯз Созмони Милали Муттаҳид таваҷҷӯҳи сокинони сайёраро ба яке аз мушкилоти асосӣ ва глобалии замони мо, норасоии оби ошомиданӣ ҷалб месозад. дар зимн аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати андешидани тадбирҳои муассир барои таъмин намудани аҳолӣ бо об ва беҳдошти ҷомеа даъват сурат мегирад. қобили таъкид аст, ки ин мушкилот имрӯз ба яке аз масъалаҳои мубрами рӯзномаи ҷаҳонии рушд
تبدیل یافته است. محض با در نظر داشت این حالت در سندهای سطح جهانی که سالهای آخر قبول گردیدند مجموعی مسائل مربوط به آب جایگاه خاصه دارد. نارسایی آب برای رشد کشورها و خلقها در تمام ساحات از جمله حفظ سلامتی، امنیت آزقواری، برابری گندری، مهیا ساختن جایهای کاری و تأمین شغل اهالی، معارف، صنعت، اقدامهای صلح آفری و امثال اینها مشکل ایجاد می‌نماید. ما قرارهای سازمان ملل متحد را در زمینه پیشنهاد و ابتکارات تاجیکستان آید به اعلام کردن سال 2003 همچون سال بین المللی آب تازه، 2013 سال بین المللی همکاری در ساحه آب، سالهای 2005 و 2015 10 ساله بین المللی عمل آب برای حیات و 2018 و 2028 آب برای رشد استوار در روند حل این مشکلات بسیار مهم می‌دانیم. حاضرین گرامی، اطمینان دارم که کشورهای عضو سازمان ملل متحد در زمینه عنعنه‌های سازنده و ارزش‌های بی‌زوال نوروز با نیروی تازه و نقشه‌های سازنده در راه تطبیق 10 ساله آب برای رشد استوار و دیگر هدف‌های گلوبالی وابسته به آب سعی و کوشش به خرج داده همکاری را به خاطر استفاده عاقلانه ذخیره‌های آب، دیگر ثروت‌های طبیعی و حفظ محیط زیست گسترش خواهند بخشید. نوروز مبارک. از توجهتان سپاسگزار هستم. پس از انجام سخنرانی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در چاره‌بینی آب و نوروز دو سرچشمه حیات بشر، برنامه کنسرتی ایدانه نوروزی استادان صنعت و هنرمندان تاجیک برگزار گردید که در آن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، پادشاه نیدرلند محترم ویلیم الکساندر، یک قطار سفیران کشورهای اعضای سازمان ملل متحد و دیگر اشتراکچیان کنفرانس آبی سازمان ملل متحد 2023 اشتراک کردند. یکم مرد اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در حاشیه کنفرانس آبی سازمان ملل متحد 2023 در شهر نیویورک ایالات متحده آمریکا با پادشاه نیدرلند ویلیم الکساندر ملاقات کردند. در هفته واخری دورنمای همکاری تاجیکستان و نیدرلند و مسئله های کنفرانس آبی سازمان ملل متحد اوید به شرح میان مهلت تطبیق 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 که با همرئیسی دو کشور دایر می‌گردد بررسی شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از امکان دیدار و ملاقات در روزهای آغاز جشن بین المللی نوروز و از شریکی دو کشور در کنفرانس آبی سازمان ملل متحد اظهار قناعتمندی نمودند. جانب‌ها ضمن ملاقات آید به موقع کشورها در حل مشکلات گلوبالی آب، گرمشوی اقلیم، آبشوی پریخ‌ها و پیشگیری و برطرف‌سازی آفت‌های طبیعی مربوط به آب تبادل اندیشه کردند. تأکید گردید که تشبس‌های گلوبالی تاجیکستان آید به آب، اقلیم و آبشوی پریخ‌ها محض به خاطر جلب توجه جامعه جهانی به تهدید افزاینده راه‌اندازی گردید که از جانب دولت‌های سیاره من جمله کشور نیدرلند دستگیر یافتند. در هفته ملاقات نتیجه‌های همکاری دو کشور دوام 30 سال استقرار رابطه‌های دیپلماتی تاجیکستان و نیدرلند در ساحه سیاسی، رابطه‌های بین پارلمانی، بخش‌های مختلف اقتصاد از جمله صنعت و تکنولوژی‌های نو، کشاورزی، سرمایه‌گذاری، مالیوی و تجارتی، گومانیتاری و فرهنگی، معارف و سیاحی محاکمه کرده شد. همکاری در ساحه نقلیات، رشد ساحه‌های انرژی سبز، کارکرد ذخیره‌های طبیعی، تشکیل خط‌سیرهای مستقیم، تأسیس کمیسیون مشترک بین حکومتی آید به همکاری‌های اقتصادی و تجارتی و علمی و تکنیکی از سمت‌های آینده‌دار و افضلیت‌ناک همکاری دو کشور ارزیابی گردید. در آخر ملاقات سرور دولت محترم امامعلی رحمان از پادشاه نیدرلند ویلیم الکساندر
ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба тоҷикистон даъват ба амал оварданд. баъди анҷоми мулоқот дар ҳузури сарони давлатҳо ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд ба имзо расид. ба ёддошти тафоҳум вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазири инфрасохтор ва оби подшоҳии Нидерланд имзо гузоштанд.